Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метаҳем. Касе ки мехоҳад моро дастгирӣ кина, селкаи сарпарасти канали мо, яъне Пари-матч дар комментария закрепит кардагиай, бидроен дар амҷа просто регистратсия кунен ва соҳиби 30 сомон мешавен. Мавзӯи мо оиди кушода кардани роҳи оҳан аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. дирӯз мо як навор кардем ва гуфтем ки бояд укази президенти Россия продлит карда шавад, оиди патент ва регистратсияи муҳоҷирон. Вале мутаассифона гуфтагӣ нестанд ки кадом моҳ ба имзо мераса ва то кадом моҳа продлит мешава. Ба ҳамин хотир эҳтиёт кунен, фикр накунен ки аллакай продлит шидагиай. Ҳамихе гуфтушунидҳо айни ҳол ҳаст ва пас аз ин гуфтушунид, пас аз ин қарор ба имзо расидан, ба хулосае меоянд ки аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия роҳи оҳан кушода карда шавад. Чӣ хеле ки мо чанд моҳ пеш бигем, агар хато намекунем, як моҳ пеш ё якни моҳ пеш видео карда гуфта будем ки агар дар ҳоле ки роҳи оҳан аз Тоҷикистон ба Россия кушода шуд, нархи билет тақрибан 10,000 рубла дар бар мегира ва дар ин нусхае ки айни ҳол мо дар бораш гап задастем, ҳамин чиз боз омадагие ки агар ки роҳи оҳан аз Тоҷикистон ба Россия кушода шуд, 10,000 рубл билеташ дар бар мегира. Ва як бори дигар бо диққат гӯш кунед. Дар ҳоле ки агар укази президенти Федератсияи Россия ба имзо расид ва продлит шид, номаълум нест то кадом моҳа продлит мешава, баъд дар ҳамин ҳол қарор меброя оиди боз кардани роҳи оҳан аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. Ва дар ҳоле ки роҳи оҳан аз Тоҷикистон ба Россия кушода шава, яъне ки рейсҳои чартерӣ ба анҷом намерасонад. Ба мисли пеш вақтҳое ки роҳи оҳан кушода буд, ҳама озодона метонистанд чипта харидорӣ кунанд, бо тариқи роҳи оҳан ба Россия браванд, ҳамун хеле кушода мешава. Ва пештар қароре ки биромада буд оиди кушодашавии роҳи оҳан, ӯ қарор бекор шидагиай. Яъне ки моҳи август бояд роҳи оҳан кушода мешид, бо тариқи рейсҳои чартерӣ аз Тоҷикистон ба Россия шаҳрвандора мебурданд, вале ин қарор пара ба имзо нарасиду бекор карда шуд. Ва айни ҳол ҳамин гуфтушунид оиди продлит кардани укази президент агар ки ба охир бираса ва указ ба имзо бираса, баъд ба мисли вақтҳои пештара роҳи оҳан аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия кушода карда мешавад. барномаҳои нави моро интизор бошед дар ин маврид ва саволое ки роӣ кардагем дар барномаи оянда комментарияҳотонро мехонем ва саволотон ҷавоб мегардонем. Ягон саволи иловагӣ боша, агар дар комментария бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.